бозори деҳқони шаҳри Душанбе маҳсулоти мевагӣ фаровон аст, мисли бозорҳои дигари пойтахт. ба гуфтаи намояндагони бозор, нархҳо барои сокинон дастрасанд. мо тамоми шароитҳоро муҳайё кардем ки то ин ки бевосита истеҳсолкунанда ба истеъмолкунанда расонда тонад, миёнарав умуман ба мо ба ҳисоб гирифта намешавад. солҳои пеш бошад, агар аз роҳҳо, аз даромадгоҳи бозор, аз деҳқонҳо харидорӣ кард ин миёнаравҳо болош ба нарх монда дар бозор мефурӯхтанд ки ин чиз пурра дар бозори деҳқон аз байн рафтааст. Шаб биёед дасти деҳқон аст. ба қавли тоҷирон, гоҳе то ба дасти онҳо расидан, маҳсулот аз чанд дасти дигар низ мегузарад. ҳар яке болои он нарх мегузорад. бархе савдогарони дигар мегӯянд, аз субҳи барвақт маҳсулотро аз дасти худи деҳқон мегиранд ва нархаш чандон гарон нест. Анҷир масалан олуча ҳамин одами деҳқон худша раисторё. Аз деҳқонҳо мегиред? Болошта чанд сум мемонад? Тахминан 6 сум мегирем, то ягонта задагӣ мебуроранд, то расходи бозорош, то салафани истусунаш ҳамон 7 сомон мода меғалтад. мо 12 мегем, хай бо аста шахсое ки хай арзон кунетон мегем, то 10 то 9 метем. ин шафтоли кулча шафтоло аст, ай 10 сум то 6 сум нарх дорад. мана шафтоли ручак аст, ай 8 сомон, вашам 5 сум нарх ҳам дорад. тоҷирону намояндагони бозор мегӯянд, ин мавсим нархи меваю сабзавот нисбат ба солҳои пеш арзон аст, вале сокинон бовар надоранд. қимат ҳай, тарбузи қарбуза қимат ҳай. бовар ки камбағал зурш намерасад. боё мегиранд, камбағалон нигоҳ мекунанд. худо ро шукр помидор фуромад, бодринг фуромад. сабаб ҳаме ки контрол нест ҳай. қимат ҳай. барои мардуми камбағал беҳад қимат ҳай. ака пулдораш да ҳеҷ нест, мегӯянд ҳеҷ нест, не ки барои мардуми камбағал қимат ҳай. боғдорон тасдиқ мекунанд, ки имсол ҳосил хуб шудааст, вале аз дасти онҳо то ба бозор нархи маҳсулоташон тағйири зиёд мекунад. бинобар ин бо вуҷуди беҳтар шудани ҳосил, нархҳо поин нарафтаанд. Силивар гап рош гап мезанам. Силивар мо чиндем рафтем, ясими якун шаҳр дорем, яс самони силивар дорем. Ана пагаш рафтем, 40 дирами гирифтан. Ана ка аймо гирифтам, аё ясми, аймо гирифтам, аё хишон 3 сум 4 сум фруктеса. ҳайр деҳқон қина мебарем метин пеш дар намиуну чек шигам метия, чек доромадан участкаош мия инш мия. вазорати кишоварзии тоҷикистон моҳи июли соли гузашта хабар дода буд, ки наздик ба 100 000 тонна мева ҷамъоварӣ намуданд. дар ин ниҳод гуфтанд, ин мавсим ҳосили мева нисбат ба як соли пеш хуб шудааст ва то ҳол омори ҷамъоварии он ниҳоӣ нашудааст.